ба Кумитаи иҷроияи ибтидоии ориёфаи ҷамъияти савумии кушодаи Орионбор барои самият зада дар татбиқи ташвиқи ғояҳои созандаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, баландбардоштани мақоми ҳизб дар ҷомеа, татбиқи барномаи ҳизб ва ғолиб гардидан дар даври ноҳиявии озмун аз рӯи номинатсияи беҳтарин Кумитаи иҷроияи ибтидоӣ бахшида ба 30-солагии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешавад. муборак бошад. бо ҳамин мазмун фароз гардонида мешавад ба Кумитаи иҷроияи ибтидоӣ садо ва симои Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамоюн бод. зери кафкӯбиҳои гарму самимии шумо бо ҳамин мазмун дипломи дараҷаи 3 сарфароз гардонида мешавад ба Кумитаи иҷроияи ибтидоии кишоварзи донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур. муборак бошад. бо дипломи дараҷаи 1 сарфароз гардонида мешавад ба ташкилоти ибтидоии пойтахти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе. барои самият зада гузоштан дар таблиғу ташвиқи ғояҳои созандаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, баландбардоштани мақоми ҳизб дар ҷомеа, татбиқи барномаҳои ҳизб ва ғолиб гардидан дар даври ноҳиявии озмун аз рӯи номинатсияи беҳтарин ташкилоти ибтидоӣ бахшида ба 30-солагии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ташкилоти ибтидоӣ пойтахти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе. муборак бошад. бо ҳамин мазмун дипломи дараҷаи 2 сарфароз гардонида мешавад ба ташкилоти ибтидоии молияи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамоюн бод. бо ҳамин мазмун дипломи дараҷаи 3 сарфароз гардонида мешавад ба ташкилоти ибтидоии амонати бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон. муборак бошад. корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк истиқбол мегирем. муборак бошад. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ